ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коробонем барои шумо паплино куртои духтагии паплин, лекин бебрук худаш тоқа нархи 130 сомон. Ай паплини дубайский гул майда. Ҳарри чимо я чикадисин гулои новинка қатияй. Гулои новинка қатияй барои духтарако 100% аҷиб. Метавонед ки шумо омада харидорӣ кунед. И дар бозори Коробонай 12 дарвоза омадем. Ҳамида ин чизора миёвем. Намарамад и цвечай. Это цвечай золото савоз машмура нишон метавонам. Аҷибоча шумо дида метавонед. Марҳамат. Пешошун полни рост санги сваровски дора. То таҳра нахели майда санг задагиям. То таҳра. Ҳамаи ҷӯш санг дора. То таҳра. То размери 58, ай 46 то 58 размера дорам. Ай тараф сар мешава ҳами ценаҳай нақшон 130 сомон. Пешон ҳама сваровски санг задагиай. Аҷибутан. Я марҳамат нигоҳ кунед чӣ хел санг шуд хел рафтагиай. Не марҳамат не. Бе чияниё. Бе брук ҳастанд. Баъд я чизе ки шумо да вообще дар корай анами чизай барои духтарако. Ё чизои гулои новинкаи бозори Коробон. Айҷа сар мешава айҷада онай хели ёш. Ё хай мумкин шумо да пеш мо сиёмка кардем. Лекин чизои ки шумо дидесен ё новинкаҳошанд. Вообще фарқ мекунад. Барои одамое ки дар Россия наёрам бигирем мешаванд. Леоз чизе ки ман нишон додистам ҳамиҷа ё нақшон 130 сомон. Беғази намо XL 150. Ҳамин чизои паплинои якум сорти дубайский паплин мегӯям. Касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шавед. Касе ки обуна шидагиен як лайк монед. Ҳамида ба ёру дӯстотон тақсим кунед чӣ баки ин ҳамин чизе ки нишон додистем намиё новинкан гули новинкан. Фақат теста кунед ки тамом нашаванд. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳафиз.